Ассалому алейкум дӯстон, бародарон азиз, чӣ қадар ки мебинем бародари мо дар ҷои мо меҳмон шудаги рости гап хеле шид ҷои кора реклама накунем, хостем ки як омадан я рекламаша кунем. Шумо чӣ қилай акаҷон, чӣ қилай сехта соз охе авшониш чӣ қилай созай гарм шудасай бачакода чӣ гуфтани марҳамат кунед биён иншоалло мо дар метрои Тёписан қарор дорем шавои ярмаркада 4 этажа бочка айдамо баъди бочка мебуре сенам массаж рушно аппарат вакмини баъдан ҳиҷома мегирем аз я ҳиҷома ина номеро метавонед ки зам занед акаҷон чӣ хеле худа чӣ хеле сесехта авшониш чӣ хеле буда якум бора дуюм бора ҳиҷома кардиса марҳамат кунед бародарон азиз ина бародарро бировардем бочка массаж кардем банкоша дадем ози иншоалло ки ҳиҷомаш мекунем биён иншоалло мо дар метрои Тёписан қарор дорем шавои ярмарка ина номеро метавонед зам занед.